ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, шумо блоки тоҷиконро тамошо кардед. Содаед ва мо видеоҳои шавқовару муфидро эҷод хоҳем кард. барои тамоми бародарон ва хоҳарон қиссаҳои ибратнокеро пешкаш мекунем, то дарси ибрате барои зиндагии ҳар яки мо шумо гардад. саъдӣ дар бӯстон ҳикояте овардааст. бадин шарҳ чунин аст, ки шабе дар бағдод оташсӯзӣ рух дод ва ниме аз шаҳрро ба коми оташ бурд ва нобуд кард. як нафар аз аҳли ин шаҳрро диданд, ки шукр мегуфт, ки дар миёни ин ҳама оташу дуд дӯкони маро зарару осеб нарасид. яке аз мардони дунёдида ба ӯ гуфт: эй булҳаваст, ту танҳо ғами худатро мехӯрӣ. оё ин хуб аст, ки як шаҳр ба оташ бисӯзад ва хонаи ту солим бимонад? фақат инсони сангдил аст, ки вақте атрофиёнаш аз гуруснагӣ ба шиками худ санг банданд, ӯ шикамашро пур кунад. сарватманд чӣ гуна метавонад луқмаро ба роҳатӣ бихӯрад, дар ҳоле ки дар пеши чашмонаш фақирон хун бихӯранд? касеро ки беморӣ дорад, солиму тандуруст гумон накун, зеро ӯ дар даруни худаш аз ғусса мисли мор мепечад. агар подшоҳи одил бибинад, ки хари хоркаш дар гил мондааст, эҳсоси нороҳатӣ мекунад. шабе дуди халқ оташе барфурӯхт. шунидам, ки бағдод ниме бисӯхт. яке шукр гуфт андар он хоку дуд, ки дӯкони маро газанде набурд. ҷаҳондидае гуфтааш: эй булҳавас, туро худ ғами хештан буду баст. писандӣ, ки шаҳре бисӯзад ба нор, агарчи сароят бувад бар канор. ва чӯ сангдил нокунад меъда танг, чӯ бинад касон бар шикам баста санг. дили подшоҳ шавад боркаш, чӯ бинад дар гил хари хоркаш. агар дар сарои саодат кас аст, зи гуфтори саъдиш ҳарфе бас аст. ҳаминат басанда аст агар бишнавӣ, ки гар хор кори суман надравӣ. бародарон, ин буд ҳикоят аз бӯстони Саъди Широзӣ. дар охир пайвандҳо мегузорем навор дар бораи зиндагиномаи Саъди Широзӣ ва дигар бузургон, то ки ҳар як тоҷик бузургони худро шиносад ва дорои донишу ҳикмат гардад. бародарон, агар ҳикоят ба шумо писанд омад, лайкро паш кунед ва бо нашуданро аз ёд набароред. сар баланду хонобод бошед.